Салом алейкум, родноҷоно. Граница рафтем. Подписчикои акаи кучкар катина. Ин ҳамин мошин кати клиентора бурдем, гузарондем. Сог саломат ҳама гузашт. Ина омадесем. Салом алейкум бародаро. Салом алейкум подписчикои кучкар Бетмен. Мо ин канали кучкар Бетмен номрои ҳами акаи маъруфа ёфтем, зангават кардем ака. Ина нашоти граница гузаштан буд, рафтем, сог саломат гузаштем, омадем. Бачаҳои чӣ хел будан документо? 100% ака. Ягон ҷо гаи пайман кар вай кар ягон сум лишни додан? Не акаҷон, ягон чӣ набуд. Бачаҳое ки будан просрочни, а? Просрочни будан. Чӣ хел масалан? Просрочни 100% гузаштан, рафтан омадан. Бачаҳое ки қалбаки печат доштан дуромадан аннюлит кардан? Хай мақсад ки дар рай рур ягон ҷо ягон тин лишне платит кардагӣ нестем. Ягон проблема шид ягон ҷо. Чӣ гуфтанин да ками Подписаться кунед, лайк абаҷиқен, зангават кунед, ина акаи маъруф дар хизмати шумо 24 соат. гап нест радаҷоно, раҳмат. Ина хай худотон фаҳмид. Ина мехоҳед ҷипокати иншоаллоҳ насиб граница мебарем, мегузаронем, мебем. Ай метро Люблино ҳар рӯз ай соати 6 то 7 саҳарӣ мақсад рейс дорем. марҳамат, метавонед даже занг назанед. Ай соати 6 то 7 саҳарира ҳамунҷа 1 соат мебироем, одам ҷамъ мекунем, мерем радоҷоно. Ҳар рӯз Қазоқистон мерем, мебем. марҳамат, занг занед, иншоаллоҳ насиб. мошино ҳамитари мошинои ман мақсад кондитсионер, пандитсионер, ҳама кожа рожа комфорт мерай, мебиё иншоаллоҳ. панотон ба худо. метавонед занг занед радоҷоно. ина